Салом алейкум, домлой муҳтарам. Баъзе шахсон мегӯянд, ки гуноҳ мекунанд, баъд мегӯянд, ки ин гуноҳро Худо дар тақдири мо навиштааст. Бигӯед, ки гуноҳ аз кадом ҷониб аст? Саволи дуюм, нӯшидани квас мумкин аст ё на? Саволи сеюм, чизҳое ки масткунанда ҳаст ҳаром аст. Шири асп ҳам маст мекунад, оё ҳаром аст? Чорум, гӯшти ҷайра ҳаром аст, дар касалӣ хӯрдан мумкин аст ё на? Чор савол доранд, мумкин ба ҳамин анҷом метем. Салому алейкум, бародарони аҳли ислом. Сарҳад омадистем, пурсем мақсад. Бародар, чӣ гузашта граница? Ина мардак механда, охи гап мезанӣ механда. Гап зада наметавона, короче. Хел раҳ да, ина фурдам. Ина бача оча хатимона ина. Нафароне ки бехобӣ мекашанд, камтара гапда асабонӣ мешаванд, нерви чит мекунанд ва ҳамчунин нафароне ки дар депрессияанд, фаромӯшхотиранд, дирӯза кор шуд да ёдшон нест, ширкати Шифофармо роҳи ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро ба шумо пешниҳод мекунад. Гиёҳе ки дар дасти ман мебинед, нерви ном дорад, ба розии Худованд ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро табобат мекунад. Нафароне ки дар 10 рӯзи охир ҳамин нервиро аз ширкати Шифофармо фармоиш медиҳанд, 10% ба ваё таҳфиф карда мешавад. Як рӯзе мегӯяд як зани бритониёӣ, бигем зане ки аз Англия ҳаст, бо ҳамроҳии шавҳараш мегӯяд ба шаҳри Яман омад. Ба шаҳри Яман омад. Дар ҳамин шаҳри Яман бо як домлои хеле олими калоне рӯпарӯ шуд ва аз ҳамин олим ҳамин суолро кард. Ҳамин зан, ҳамин зане ки ҳамроҳи шавҳари худ омад, ҳамин суолро кард ки эй олим, эй донишманд, ман аз ту як савол мекунам. Агар бар саволи ман ҷавоб бигӯӣ, ҳар оина ман бар дини шумо имон меорам. Гуфт ҳар саволе ки дорӣ, марҳамат. Мегӯяд ин зане ки аз Британия омада буд, гуфт ҳамин Худованда тӯл андозаш чӣ миқдор аст? Ин Худое ки шумо дар ҳар ҳолати мушкилотӣ даст мебардорен, аз ӯ зот талаб мекунед, чӣ миқдор аст? Ин олим гуфт ин марде ки дар паҳлӯи ту ҳаст ки ҳаст? Гуфт ин шавҳари ман аст. Гуфт шавҳарта дӯст медорӣ? Гуфт бале, шавҳарма дӯст медорам. Гуфт бар ман хабар биде ки чӣ миқдор дӯсташ медорӣ? Андозаша бугӯ, чанд километр ту ҳамин шавҳарта дӯст медорӣ? Километрша бар ман муайян кун, чанд сантиметр, чанд километр ҳамин шавҳарта дӯст медорӣ? Ин зан мега дар ҳайрат монд. Гуфт ин аз қиёс берун аст, гуфт аз ақл берун аст. Муҳаббата бар муҳаббати шавҳарма чен карда намешавад. Меган ин олим гуфт модоме ки муҳаббат махлуқи Худо ҳаст худаш, вақте муҳаббата ту гуфт ба ақли худ чен карда наметонӣ, ин зоте ки худ мегӯяд лайса камислиҳи шайъун ва ҳува самиъун басир, он зот худаш мегӯяд ки мисли ман нест, мисли ман на дар замин на дар осмон нест. Оно чӣ гуна ман барои ту муайян кунам ки чӣ андоза дорад? Ту вақте як муҳаббати шавҳарта бар ман чен карда гуфта наметонӣ. Ин зан вақте мега ин суханро шунид, дар таъҷуб монд, баланд гуфт ла илаҳа иллаллоҳ муҳаммадун расулуллоҳ. Худо яккаву ягона аст, Муҳаммад барҳақ аст. Дар асл яъне як мисоле овардан ки ҳамон зана як таконе дод ва он зана чикор кард? Ақли ӯро бедор кард ки охи ин Худое ҳаст ки ин ҳад надорад, андоза надорад. Балки чӣ? Ин дуюм саволе ки ин бародар кардааст, Худоро маконаш дар куҷо ҳаст? Ақидаи аҳли суннат ин аст ки Худо макон надорад. Балки ина ман бар чор мисраи шеърӣ бар ту мегӯм ки бобо Афзали Кошонӣ мегӯяд: эй соҳиби ин масъалаи роҳнамо, эй соҳиби ин масъалаи роҳнамо, медон ба яқин, медон ба яқин ки ломакон аст Худо. خواهی که تو را کشف شود این معنا. ببین اول چی گفت حضرت؟ گفت خدا لا مکان است، یعنی مکان ندارد. اگر بخواهی این که تو برای تو اثبات کنم که خدا لا مکان است، خواهی که تو را کشف شود این معنا، جان در بدنت ببین کجا دارد جا. در همین بدن خود جان نگاه کن که در کجاست جان. تو جان مکانش نمیدانی. از این خاطر مادام جان که مکان ندارد، خدای تو هم مکان ندارد. در همه جا خدای تو موجود است. در بعض حدیث ها می آید که رسول الله را گفتند خدا در کجاست؟ رسول الله حواله کردند در دل بنده مؤمن است. در دل همه ما و شما مکان خدا هست. از این خاطر رسول الله چی گفتند؟ من حدم قلب المؤمن فقد حدم بیت الله. کسی که اگر دل یک بنده مؤمن آزار میدهد، همچنان است که خانه خدا را ویران کردگی است. از این خاطر خانه خدا در کجاست؟ در خانه، در دل همه ما و شما است. السلام علیکم داملای عزیز، میبخشید یک جمعه در باره همسایه با همسایه چه حق دارد، همسایه بالای همسایه چه فضیلت دارد، ببخشید داملا خبر میدادید. همسایه بالای همسایه، حدیث پیغمبر خدا که ما زال جبرائیل یوصینی بالجار حتی ظننت انه سیورثه. این حدیث پیغمبر خدا هست که هرگاهی که جبرائیل نزد من می آمد، بر من چنان در حق همسایه گپ میزد که صحبت میکرد که گمان میبردم این که وقتی که اگر همسایه از دنیا بگذرد، همسایه هم حق بر است. یعنی اینقدر تاکید زیادی هست که حتی همسایه هم میراث بر است گفته در گمان من میگذرد. از چی؟ از تاکید بسیار جبرائیل که با همسایه رفتاری نیکو کن. البته امروز شاید که همسایه داریا در بسیاری جا رعایه نشود، لکن حدیث دوام پیغمبر خدا را من بر شما نویساندم. چی میگوید؟ میگوید حضرت ابو هریره گفته است، رسول اکرم میگوید لا یؤمنو لا یؤمنو لا یؤمنو. پیغمبر میگوید سه بار گفتن ایمان ندارد، ایمان ندارد، ایمان ندارد. ابو هریره میگوید گفتم رسول اکرم کی هست که ایمان ندارد؟ رسول الله چی گفتن؟ الذی لا یأمن جاره بوائقه. کسی که اگر همسایه او از او ایمین نباشد، ایمان ندارد او کس. یعنی اگر همسایه‌ای که در پهلوی ما زندگی میکند، ما اگر با راحت نباشیم، یعنی دایم در تشویش باشیم، دایم در غم باشیم، بیرون از خاندان شویم، در خطر باشیم که شاید در خانه من یگان زیان یا ضرر میارد، اگر همچنان همسایه داشته باشیم، همان همسایه ایمانی بر خدا ندارد. همسایه باید در نبودن همسایه مثل خاندار چکار کند؟ خانه همسایه را پاسبانی کند. در حق همسایه هر جایی که نشست سخن نیک بگوید. امروز از همسایه داری ما و شما باور که شرم انسان می آید. وقتی می آید یک کس خبر می دهد که برای دختر من افسقال آمد، لکن همسایه از راه گرداندش، گفتش کجا می رای؟ از دختری او را گرفتند، دختری مرا بگیر. بین آیا همین همسایه داری هست؟ برای یک پارچه زمین با یکدیگر سالها قهری میستیم. همه این در نتیجه چی هست؟ در نتیجه همسایه داریایی که ما و شما از خدا و از قرآن و از حدیث که دور هستیم، از این خاطر نمیدانیم حق همسایه چگونه است. ابوذر میگوید رسول اکرم چی گفتند؟ اذا طبخت مرقة فاکثر ماءها و تعاهد جیرانک. میگه ابوذر به سوی من میگه پیغمبر گفت ای ابوذر، وقتی که در خاندان در دیگ شوربا را پرتافتی، فراموش نکن آبش را زیاد کن و از حال همسایه هم با خبر باش. آب شوربا را زیادتر کن تا که از همان شوربایی که خود استفاده میکنی همسایه را هم فراموش نکن. این نصیحت پیغمبر ما و شما هست. السلام علیکم داملای عزیز، میگویند که در آب پیشاب کردن اوبال است، ولیکن در شهر نجاست های خود را به آب پیش میکنند. این چی میشود؟ به ما میفهموندید. البته این ضرورت است. امروز این Сексиҳое ки мардуми ма ва шумо зиндагӣ мекунад, албатта ин аз сабаби бешароитӣ ҳаст ва илло тамоми ҳамон мардуме ки дар ҳамон сексиҳо зиндагӣ мекунанд, ҳеҷ кадоми ҳамон бовар ки зиндагӣ дохили ҳамонро ихтиёр кардагӣ нестанд. Онҳоро мехоҳанд ки дар ҳамин замин ҷое дошта бошанд, зиндагӣ кунанд, лекин дасти норасо, шароити нохуб онҳоро маҷбур кардааст ки дар ҳамон хонаҳо зиндагӣ кунанд. Аз ин хотир он пешоб аст, чизе набошад, вақте ки дар обам ки меравад, имрӯз зарурат ира албатта ҷоиз гардондагӣ ҳаст, яъне боке надорад. Ассалому алайкум, ҳазрат ҳоҷи Мирзо Мурод. Аз шумо хоҳиш менамоям ки ин дархости маро иҷро намоед. Ман дар яке аз намозҳои ҷумъа аз забони шумо як ғазали Мавлави Ҷунунӣро шунида будам ва танҳо ду мисраи аввали он дар хотирам ҳаст ки чунин аст: ту тамаъ дорӣ ки бо чандин гуноҳ дохили ҷаннат шавӣ, эй Русия. Ин ғазал бар ман хеле писанд омад ва боз мехоҳам ин ғазалро барои мо қироат ва таҳлил карда диҳед. Бо эҳтиром, мухлиси шумо. Ин аз Мавлави Ҷунун нест, ин аз Мавлави Румӣ ҳаст. Мегӯяд: ҷадди ту одам биҳишташ ҷой буд. Яъне ҳавола ба сӯи бобои мо ва шумо, падари мо ва шумо ҳазрати одама мегӯяд: ҷадди ту одам биҳишташ ҷой буд, қудсиён кардан баҳри ӯ суҷуд. Вақте ки бобои туро мегӯяд Мавлави Румӣ дохили ҷаннат кардан, тамоми фариштаҳо чикор карданд? То тамоми фариштаҳо саҷдаи ин ҳазрати одама мекарданд, дар пеши пои ин саҷда мекарданд. Як гуноҳ нокарда гуфтандаш тамом, музниби музниб бирав берун хиром. Вақте ин бобои мо ва шумо, ин падари мо ва шумо ҳазрати одам, вақте ки як гандумеро ки Худо гуфт бар ӯ наздик нашав, наздик шуд, истифода кард, яъне як гандума вақте ки хӯрд, фариштаҳо чӣ гуфтанд? Гуфтанд: эй одам, гуфтанд, эй фарзанди одам, ҷаннат ҷои хатокор нест, ҷаннат ҷои гунаҳгор нест, музниби музниб бирав берун хиром. Ту модоме ки гунаҳгор шудӣ, ин дохил ҷои савобкорҳо ҳаст, берун шав аз ҷаннат. Ва Худо ӯро ба сабаби ин як гуноҳ чикор кард? Аз ҷаннат берунаш кард. Дар охир ҳазрати Мавлави Румӣ бар ҳамон инсонҳое ки гунаҳгор ҳастанд, як умр бенамозу бетавфиқ ҳастанд, лекин чӣ мегӯянд? Мегӯянд ҳамин дили инсон мусалмон бошад, моро дилмон тоза аст. Барои ҳамин дилтозаҳо чӣ мегӯяд? Ту тамаъ дорӣ ки бо чандин гуноҳ дохили ҷаннат шавӣ, эй Русия. Ту ҳазорҳо гуноҳ мекунӣ имрӯз, ҳазорҳо ғалат мекунӣ, ҳазорҳо хаторо албатта ту содир мекунӣ, боз ба зами ин мехоҳӣ ки ҷои одамое ки савобкор ҳастанд, ҷои одамое ки дар дунё заҳмат кашидан, меҳнат кардан, ҷои онҳоро ту соҳиб шавӣ? На, соҳиб намешавӣ. ҷаннат ҷои хатокор нест. Барои ҷаннат дохил шудан меҳнати дунёӣ лозим аст. Ад-дунё мазраъу л-охира, пайғамбар гуфт, ин дунёе ки шумо зиндагӣ дорен, ин ба манзалаи замине ҳаст ки дар инҷо тухм партоем, тухми некӣ партоем, то ки ҳосил шад дар ҷаннат бардорем. Кори савоб мондагӣ боз имрӯз хоҳар апай ма ва шуморо бин маломат мекунанд ки ту сатр дорӣ ё ту намози ҷумъа мерай. Як зани 50-солаи бетавфиқи дигар аз ҳамин 10 микрорайон аст, мегӯяд вақте зан агар намоз ё масҷид ки рафт, дунё вайрон мешавад. Ӯ намедонад ки худ вайрон аст, намедонад ки худ бечора дӯзахӣ ҳаст. Аз омадани зан бар масҷид, масҷид чӣ мешавад? Нуронӣ мешавад, обод мешавад. Садҳо сол шуд ин занҳои мо ва шумо бечора нашуниданд, сухани Худоро нашуниданд. Аз ин хотир мардҳо имрӯз ҳеҷ қадре надоранд. Модарҳои мо ва шумо омада нишинанд, суҳбатҳоро гӯш кунанд. Шавҳар чӣ қадр дорад, хусур чӣ қадр дорад, хушдоман чӣ қадр дорад, зиндагӣ бояд чӣ гуна бошад, оиладорӣ чӣ гуна бошад, тарбияи фарзанд чӣ гуна бошад. Инҳоро меомӯзанд. Оё ҳамин ғалат аст? Оё аз ҳисоби омадани зан чӣ ҷои ҷиноят аст? Ҳазорҳо номаъқул кардааст ҳамон олим шам, ҳамон олиме ки агар ҳамун ибораи мухтасара мегӯяд, майлаш, майлаш. Лекин имрӯз ҷамъията назар кун. Имрӯз шароита назар кунед. Хоҳари мо ва шумо ҳамаи ҷо меравад, модари мо ва шумо ҳамаи ҷо меравад. Тамоми ҷое ки ноҷоиз аст меравад. Масҷид чӣ ҷои ноҷоизӣ дорад? Салом алейкум ҳоҷи бобо. Агар зан дасти худро лак молад, оё ҷоиз аст? Ҳатто дар дасти як ҷавонбачае дидум, ки нохунашро дароз кардааст ва ӯро лак кардааст. Ин чӣ маъно дорад? Хоҳиш мекунам аз шумо. Агар дар дасти зане ки лак мемоланд, ҳамин лакҳои сурхе ки ҳаст, дар масъала аз Дурулмухтор мегӯяд, ки аз ҷанобат пок намешавад. Зане ки агар дар дасташ лак мемолад, лак ҳамин хел қобилияте дорад, ки оба бар худаш раҳ наметаҳад. Модоме ки оба ки ба худаш раҳ надод, кулли баданаш шустан дар ғусли ҷанобат фарз аст. Вақте ки агар нохунҳое ки лак дорад, вақти онҳо ки агар об нарасид, он зан аз ғусли ҷанобат пок намешавад. Аз ин хотир дар кадом дасти хоҳару аппаву зане аз шумо агар бошад, ин албатта шумо рухсат натиҳед онҳоро тоза кунанд. Ва он ҷавоне ки албатта имрӯз нохуни худша дароз мекунад ё лак мекунад, ин шармандагӣ аст. Нахоҳ ҷавон, мард ту ҳастӣ, мард, номи ту мард аст. Туро Худованд мард хондагӣ ҳаст дар Қуръон ва ту дар дунё ҳам даъвои мардӣ дорӣ. Нахоҳ нохуни дароз ё лак дар даст думолӣ. Имрӯз ҷавонои мо ва шумо шарм нокарда дар гарданҳо зире мебанданд. Имрӯз шарм нокарда чаллаҳо дар даст мебанданд. Ҳолон ки ин чи аст? Ё зинати зан ҳастанд, охе барои мард нест ино. Расули акрам барои ҳамин ҷавонҳое ки зире доранд, лак мекунанд, нохун мекунанд, чалла мебанданд, Расули акрам ҳадис муборакш аст, ки Муслим ривоятш мекунад. Раъа Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам хатаман мин даҳаб фи яди раҷулин фаназаъаҳу фатараҳаҳу Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам. Расули акрам мегӯяд, рӯзе бо як ҷавоне салом кард, ба ногоҳ дасташ дар чаллаи ҳамон ҷавон зад. Дар ҳоле мегӯяд чеҳраи пайғамбари Худо мутағайир шуд, тағйир ёфт ва аз дасти ҳамон ҷавон мегӯяд чалларо кашиданд, фаназаъаҳу фатараҳаҳу, партофтанаш. Вақте ки Расули акрам аз пеши он ҷавон рафт, ҷавонҳое ки дар атрофи ин ҷавон ҷамъ шуда буданд гуфтанд: хуз интафиъ. Расули акрам рафт, гуфт: гир аз замин бардорош, дар ҷони худат истифодаш кун. Ин ҷавон чӣ гуфт? Валлоҳи ла охузуҳу ма тараҳа Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам. Қасам бар он зоте ки ҷони ман дар дасти ӯст, ин ҷавон гуфт: он чизеро ки пайғамбари Худо аз дасти ман дур кардааст, ман ӯро дигарбора намегирам. Мо намегӯем ки ӯро партош, балки бурда дар хона бигзораш. Дар як рӯзи вазнинӣ вақте барои ту сум лозим мешавад, сумш кун, дар ҷону ту, дар фарзанду, дар хонадонат истифодаш кун, лекин барои дасти ту ҳаром аст. Расули акрам гуфт: оё шумо мехоҳед ки порчаи алови дӯзаха дар дасти худ бигардонед? Ишора ба сӯи чаллаи тилло кард. Ин барои зан зире чалла барои зан, ки инам барои чи аст? Барои шавҳарҳошон аст, иҷозат аст, барои мардҳо ҷоиз нест. Ассалому алайкум ҳоҷи Мирзо. Раҳмат ва дуруди Худованд дар ҳаққи шумо, ки мо бисёр масъала огоҳ мешавем. Саволи ман ин аст: дар усули дин мехонам, ки тавалло ва табарро чӣ маъно доранд? Усули дин ҳаст. Усули дин бародар 8 қисм аст. Мо шумо мегӯем, агарчи усули дин аз мо нест, аз мо ва шумо усули дини мо ва шумо чи аст? Буния алислому ала хамсин. Пайғамбари Худо мегӯяд исломи мо ва шумо 5 поя дорад. Чи аст? Шаҳадати ан ла илаҳа иллаллоҳ ва иқому ссалат ва ату ззакат ва савму рамазон валҳаҷ ман истатоа. 5 чизе ҳаст дар исломи мо ва шумо. Ҳамин аст усули дини мо ва шумо. Ин чи аст усули дин? Якум калимаи шаҳодата гуфтан аст, дуюм 5 вақт намоз хондан аст, сеюм закоти мол додан аст, чаҳорум рӯзаи моҳи рамазона доштан аст, панҷум ҳаҷ дар гардани шахсе ки қуввати ҳаҷа дошта бошад. Ҳамин 5 чиз аз мо ва шумо агар ایجاد شود، برپا شود، این معنای او را دارد که ما و شما مسلمان کامل هستیم. یکی از این نباشد در مسلمانی ما و شما نقص است، خلل است. لکن برادر گفته است در اصول دین خواندم تولا و تبرا مقام 7.5 باشد تولا، مقام 8.5 باشد تبرا. یعنی عقیده خوب است. با دشمنای خدا دشمن بودن، با دوستان خدا دوست بودن. این عقیده باید در تمام مردم مسلمان ما و شما باشد. دشمن خدا را ما و شما دشمن بداریم. چگونه ای که امروز ما را مردم غرب بد میبیند، چگونه ای که امروز مردم مسلمان زیر پای این بدبختا مانده است که ما و شما را دشمن ما و شماست، ما و شما باید دشمن اونها باشیم. آخه ما هم اونها را باید بد بینیم. چگونه ای که ما را بد میبینند؟ چرا من دشمن خود دوست بدارم؟ چرا شخصی که خانه مرا زیر بمب قرار میتد، چرا شخصی که با تمام تکنیک خانه مرا رشد میکند، کودک مرا نابود میکند، من او را دوست بدارم؟ نه، دوستش نمیدارم. به خدا قسم تا قیامت ما دشمن او هستیم و دائم حتی در نمازان دعا میکنم خداوند ریشه امریکا را کنده کنه که امروز دشمن تمام مسلمان ما و شما شده است. دنیا را ناآرام کردگی است. تا اگر در دل ما و شما عقیده نباشد که ما دشمن خدا را دشمن نداریم، حلاوت ایمان ما و شما برده نمیتونیم، شیرینی ایمان ما و شما حس کرده نمیتونیم. شما دعای قنوت میخوانید، اللهم انا نستعینک و نستغفرک و نؤمن بک و نتوکل علیک و نثنی علیک الخیر نشکرک ولا نکفرک. اینجا چی میگن؟ و نخلع و نترک ما یفجرک. تو وعده دادستی و نخلع و نترک ما یفجرک. پروردگارا من دشمن تو را ریشه‌کن میکنم و نخلع و نترک، دشمن تو را ترک میکنم، ما یفجرک، شخصی که دشمن تو باشد. تو در دعای قنوت وعده میتی. از این خاطر تو هم باید دشمن چی باشی؟ دشمن همون یهود و دشمن آن کسی که دشمن مسلمان است، ما هم دشمن او هستیم. هیچگاه من دوستی البته شخصی نیستم که دشمن قرآن باشد و دشمن اسلام باشد. امروز شما چشمهاتان را کشاده کنین، اخبارها به طریق عیان شما را نشان دادیستند. دیروز اگر اخبارات همان تانی بلیر اگر گوش کرده باشید، سروزیر انگلیا را من گوش کردم به گوشی خودم، چی گفت؟ در نزد سعودیه گفت ما خطا کردیم، نفهمیدیم، فکر کردیم که در عراق یراق خیمیوی بوده است، لکن غلط شده است، نفهمیدیم. تو نفهمیدی اینقدر مرد مسلمانی که در اونجا به هلاکت رسید، اینقدر خانه هایی که نابود شد، اینا چی میشوند؟ به نام خدای بخشنده مهربان و حبیب او محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم، درود و به پایان بر شما ای واعظ راه اسلام و حاجی محترم. ما یک گروه جوانان به شما خواهش می نمایم که به این سوال ما روشنی اندازید. در ما عادت شده است که بعد از مرگ شخص 7 و 40 را می دهند. این خیل خراجات بسیار ممکن است یا نه؟ ما قوم را می دانیم که از برای پنجشنبگی شیده نماز جماعه خفتن و پیشین را ترک میکنند و مسجد به ملا میماند. التماس، یعنی معرکه هایی که 7 داریم، 40 داریم، سر سال داریم، اینا در اسلام همچنان نام گذاشتگی نیست. در اسلام ما و شما من یک فتوای دارم به نام خلاصه که بی نهایت فتوای به قوتی هست، فتوای مذهبی هست. باز همین فتوا در حواشیش مجموعه الفتوا گفتگی باز فتوای دارد. همون حضرت میگوید اگر کدام صدقه را که شما نام گذاشتین، مثل 7 گفتین، 3 بیگش گفتین، 40 گفتین یا سالش گفتین، از ثوابش محروم میشین. شما نام نگذارید، بلکه اگر دست شما میرسد خیر احسان هیچ کس راهش بستگی نیست. دستت میرسد مرحمت، لکن دستت نمیرسد. رسول اکرم گفت است لا اشتری شیئا لیس عندی ثمنه، نمیخرم چیزی مادامی که در جیب من پول نباشد. مقصد که من پول ندارم، قرض کرده خیر احسان نمیکنم، پنجشنبگی نمیکنم، سر سال نمیکنم، مادامی که قوت من نرسد. قوت شما نمیرسد خیر احسان کنین، در نزد خدا شما ثواب نمیگیرین، بلکه شما گناهگار میشین، زیرا حق فرزندهای خودتان را چیکار کردین؟ پایمال کردین. از این خاطر اسلام ما و شما بدنام نکنین. اسلام ما و شما را مجبور نمیکند. همان خدایی که خالق همه شماست بر شما میگوید لا یکلف الله نفسا الا وسعها، ҳеҷ банда ма аз қувваташ зиёд таклиф наметум, қадри қувваташ. Худо ҳоли ҳамаи ма ва шуморо медонад. Аз ин хотир аз ҳолмон, аз ҳамон курпае ки дорем, аз ӯ зиёдтар помона дароз накунем. Ассалому алайкум бародари муҳтарам домла Мирзо. Баъди салом як ду саволе дорам ва мехоҳам ки ин саволҳоро шумо дар намози рӯзи ҷумъа таҳлил кунед. Марде ки бероҳгардии занашро медонад, яъне бо марди бегона мулоқот дорад ва ин мард ягон чора намебинад, зиндагӣ ҳаминро аз рӯи шариат дуруст аст? Албатта дуруст нест. Зане ки бе иҷозати шавҳар аз хона берун мешавад, дар маломати худо ва малоикаҳои худо мемонад. Вақте агарчи хонаи падараш меравад, агарчи хона ягон наздиктарини одамаш меравад, вақте иҷозати шавҳар набошад, вақте ки агар он зан боз ба мардҳои бегона дастдарозӣ кунад ва боз ба ин шавҳар зиндагӣ кунад, ин зиндагӣ зиндагӣ ҳаром аст ва ин мард даюс аст. الدیوس لا يدخل الجنة ولو كان معه صلاة و صوم. پیغمبر میگد دیوس داخل جنت نمیشود اگرچند که نماز روزه بسیارم که داشته باشد. البته مردی که اگر پیش راه زن خچه گرفته نتواند، وقتی مردی که اگر حکمی او در زنش نگذرد، مردی که اگر باز میداند که زنی او این چنین فاحشه است با او زندگی میکند، این دیوس است. زنی که با چنین کارهای ناشایم دست زده و بعد به چیزهایی که برای هر یک انسان مقدسند قسم میخورد، مثل قرآن، خدا، سیوم به فرزندهای خود، عاقبت این چنین این زن عاقبت هم ندارد. وقتی زنی که خود بدکردار باشد و بعدا باز قسم به این چیزهای مقدس بخورد، برای ما و شما این قرآن مقدس است، برای زن فاحشه قرآن و خدا و مسجد هیچ قدری ندارد. برای همین این عاقبت هم ندارن. آخه عاقبت اینا برای خود اینا معلوم است خودش. التماس داملای محترم همین مکتوب ها رو. السلام علیکم داملای عزیز. آیت یخرج من بین صلب و ترائب را ترجمه میکردید مخلصان شما. در سوره طارق آیتی هست یخرج من بین صلب و ترائب، یعنی خداوند چی میگوید؟ خلقت انسان میگد. انسان میگد خارج انسان پیدایشش از آبی که از پشت آدم و از بین دو سینه مادر جدا میشود، از همین پیدایش حضرت پیدایش آدم از همینها صورت میگیرد. یعنی مقصد از صلب و ترائب، مادامی که مفسران میگویند مقصد این نیست که در همین پشت انسان یگان خلطچه باشد که همان آب در داخل همون خلطچه باشد و وقتی شهوت مرد که کشاده شد همون آب راست از پشت هوی خرد رفته در رحم مادر داخل شود، این چنین نیست میگه، بلکه مادام خدا صلب گفت یعنی پشت گفت یا ترائب گفت، بین قفس زن سینه قفس زن وقتی خدا ذکر کرد مقصد کلی بدن در نظر دارد، یعنی آب، آبی که از مرد و زن یک جا می شوند اینها از تمام بدن هستند. این مقصد این است. برای همین مفصلتر اگر برای کسی لازم باشد باز آمده مراجعت کنین انشاءالله جواب میگیم. السلام علیکم داملای محترم. بعضی شخصان میگویند که گناه میکنند، بعد میگویند که این گناه را خدا در تقدیر ما نوشته است. بگوید که گناه از کدام جانب است؟ سوال دوم، نوشیدن کواس ممکن است یا نه؟ سوال سیوم، چیزهایی که مسکننده است حرام است، شیر اسب هم مس میکند، آیا حرام است؟ چهارم، گوشت جیره حرام است، در کسلی خوردن ممکن است یا نه؟ چهار سوال دارن، ممکن به همین انجام میتیم. یکم، گوشت جیره حرام است، خوردن او حرام است. علی‌الخصوص مادرهایی که گپی مرا میشنوند با دقت گوش کنین. رسول اکرم میگوید ان الله لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم، خداوند شفای هیچ کدام شما را در مال حرام جدا کردگی نیست. از حرام شما شفا نمیابین، پیغمبر شما بر شما خبر داده. هیچ چیزی که حرام است، خواه خرس است، خواه جیره است، خواه صغر است، خواه سنبقه است، یعنی اینها امروز در ما و شما دوایی شدگی هستند، اینا همش حرام هستند. خداوند بر اینها برای شما شفا گفتگی نیست میگه. از این خاطر سگ هم حتی استفاده میکنن. مگر فقهای ما و شما، علمای ما و شما گفتند اگر تمام حلال کرده خدا را استفاده کن، همه داروهایی که است امروز خدا را شکر طب ما و شما پیش رفته است، تمام دارو، تمام طبیبای خوبی هست که تمام کسلی قریب دوا دارد. شرط نیست که همین در حال تو خنکیت زده یا روغن خرس یا که مثال روغن صغر بخری، نه، بلکه تو این حلال کرده های خدا را استفاده کن. از حلال کرده های خدا که استفاده کردی شفا ندیدی، بعدا یگان شخص طبیب حاذق باشد، یقین بداند که همین گوشت جیره در همین کسلی تو فایده دارد، اما اون صورت برای تو جایز می شود. بعد حلال کرده های خدا را همش استفاده کردن، یک یک باره به حرام کرده خدا دست نزن که البته گناهگار میشوی. چیزهایی که مسکننده هستند مثل میگه شیر اسب، شیر اسب مست نمیکنه، اگر مست هم که کند این حرام نیست. نوشیدن کواس حلال است، کواس این درجه ندارد، کواس این مسکننده هم نیست. انا پیوه که درجه دارد حرام است. مثال آدمی که اگر پیوه را می نوشد، اگر مثال بگیم نیم سطلش هم که اگر مست کند، یک قطرش هم حرام است. لیکن کواس مست کننده نیست. و این سوال بالاگی کردن من مختصرا جواب میگم. سوالی که کردن که بعض انسان ها گناه میکنن و باز میگویند که خداوند در تقدیر من کشیده است، یعنی گناه از جانب کی است؟ آیا از خدا است یا از جانب من است؟ این با باب تقدیر است. تقدیر بسیار یک مسئله مهمی هست که شاید که عقل ما و شما بر این نگیرد. حتی وقتی که حضرت عمر میگد با ملک شام رفت، در شام کسلی آب پرتایک بود، حضرت عمر داخل ملک شام نشد. مردم گفتن ای عمر، تو گفتن اگر داخل شو در ملک شام، اگر در تقدیرت باشد کسل بر تو میگذرد، در تقدیرت نباشد نمیگذرد.